Бозии бузкашӣ ташкил карда шуда истодааст. Ман мехоҳам, ки ҳамин мардум иттифоқ бошад, мардум бо ҳам дӯст бошад, байни мо ба ягон хел таҷил набошад, ҳама аяк гиребон сар барорад. Худо хоҳад, мана ҳозир Раҳмонқул Каримов, соҳиби асли сипар, ҳар ҳафта як бозии бузкашӣ ташкил мекунад. Лиҷомаша. Шуд, шуд, шуд. Аз деҳаи Соҷина, ронандаи автомошинаи Мерседес Бенз, ронандаи автомошинаи Мерседес Бенз 20:00 Маҳмудҷон бо номи Зарафшон Ҷаъфар Паҳлавон ҳунарнамоӣ карданд. Бурда партое, якте парто, бурда парто, якта парто, хушрӯй парто. Болои мошин бисёр одам нашавад, таккаҳо замима ғалтад. Ному насабу ору номуси мардуми андар 1 сомону 20 грамм нашавад, илтимос, як нашавад. Агар ҳамин ҳол расво кунад, расво мешавад. Хушрӯй кунад даврая. Таккайзан парто. Аз номи Шафқат аз шаҳри бостонии Панҷакент 300 сомонӣ. Дилошӯб аз шаҳри ман, ки гулбоғи ҷаҳон бошад, миёни шаҳрҳои кӯҳнаи дунё ҷавон бошад, ба дилҳо нур мепошад ки чашмони муҳаббатҷӯй чу ахтарҳои нурафкан ҷавониро нишон бошад. Ҳама хубони ҳуснора басо шайдои ҳуснобод, нидои булбулони гулпарасташ хушбиё бошад. Суруди рӯдакӣ машҳур чу назми оламафрӯзаш мисоли арчаҳои кӯрсорон бехазон бошад. Ба рақси духтари суғдӣ дили занҳо барақсояд, тамошобини сайёра замину осмон бошад. Биё бар Панҷакенти ман, биё бар Панҷакенти ман, зиёратгоҳи олам шуд, чу тиллои зарафшонаш ҳамеша зарфишон бошад. Ба васфат месарояд исмати чун шоири даврон, суруди дилрабои ӯ суруди ҷовидон бошад. Як қарса, 300 сомонӣ аз номи шаҳрванди шаҳри Панҷакент, аз номи Шафқат, таккаи замин, 300 сомонӣ. Портери кабута аз байн мегирифтагӣ, бародар, портери кабута худата ҳурмат кунӣ, аз байн гир. ҷой ҷой. Чӣ? Шумо сол бошед, то تو سه بگیم پرام کسی. 300 сомонӣ. Ҳатто шед аз шаҳри Панҷакент аспи Миша, асп бо номи аспаш Шамол буд, ми асп бо номи Шамол, асп, аспи Миша, Исмат Полвон аз деҳаи Ёрӣ. Мошина биё, гӯй мошина. Дуюм така 200 сомонӣ, 200 сомонӣ. Ҳавай биёд, яхта мекунӣ такая. Слишком дур бурдост, бародаро, мунеста. Ҳа, такаи поён аз номи Меҳроҷ аз деҳаи Миндона якта буз будааст. Такаи поён Меҳроҷ аз деҳаи Миндона. Сарраф паҳлавон, сарраф, сарраф. Сари бобои Маҳмадназар аз деҳаи сарбаланди Ёрӣ, аз ҷамоати деҳоти Саразд, аз бобои Нурмаҳмад, аз бо номи Саразд. Сари бобои Маҳмадназар якта партои, бале. Тез, бале, шумо нигоҳ накунед. Шумо чӣ меистад, бародаро? Дур набарай. Э, такаи бисёр дур набар, ту куҷо меистад? Ҳайдор ба охирата. Аз номи Сиёвуши Умедҷон таки мерафтагӣ 200 сомонӣ. Тез будам, мобайл бипарто, дур набар. Дусад сомонӣ такаи поён аз номи Сиёвуши Умедҷон, такаи поён 200 сомонӣ. Мана апаи мо, апаи меҳрубони мо, ҳамшираи шафқати мо, апи Барфӣ мегӯянд, ки бобои Бурҳон улоқи Навобота эълон кунед. Ин чӣ хел хушбахтӣ, ин чӣ хел осудаҳолӣ! Дар як деҳаи Ёрӣ панҷта улоқ, дар як деҳаи Навобод сета улоқ. Маҳз бо ташаббуси апа Барфӣ эълон мекунем: дар рӯзи 20 феврал аз тарафи Ӯзбакбой, деҳаи Навобод, як бозии бузкашӣ дар ҳамин майдон, як қатса. Раҳмат. Якумин зане, ки дар водии Зарафшон бозии бузкашӣ ташкил карда дода, дар тавароти Навобод истода фуромада ва мисли мардҳои майдон тамоми мардума хушомадед буд. Раҳмат, сад аҳсан. Аз тарафи мардуми Қувват бояд бозии бузкашӣ. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи сарбаланди Кектош, аспи Фаррух. Мана, бародаро, имрӯз дидед, ки ҳамин Худо ҳавое дод, Худо як бозии хушрӯе дод. Имрӯз як улоқи Қуввақ дута улоқи дига таваллуд кард. Ҳамин хел буд, дирӯз набуд ин гап. Уҷа дута улоқ таваллуд шуд. Худо хоҳад, то бегоҳ панҷта улоқ таваллуд шуд. اینه که هوا باز Эй, бародаро, илтимос, сардор тозира гапа бисёр накунед, бале. Дур набарад бисёр. Аз набераҳои аҳли қул Шердил, писари Алиқул Исоқ бой, мана ҳамин таккаи замин, таккаи мошин рафта замин ба ғалтад, 700 сомонӣ. Агар замин ба намеғалтад, 1 сомону 20 драм. Замин парто, замин ба парто, такка ер ko'rsin, yer ko'rsin. Yer. Агар шумо вағу вуғ накунед, ба номи Худо ҳама ҳозир раҳмонқул ки бику, мо як маъракаҳои хушро мекунем ки кайф мекунед. Ин вағу вуғи шумо кутуб моя ку маҷбурем ки баъди улоғ рафта як вақт панҷика ба хоб равем. 700 сомонӣ. 700 сомонӣ. Мардуми набираҳои аҳли қул Шердил 700 сомонӣ. Муборак сар нате лиҷоми хушу биродар, лиҷоми пира сар нате. Рост этап кара биё, этап пеши ман биёр, пеши ман биёр, пеши ман биёр, пеши ман биёр. Муборак шуд, шуд. Раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Асли ки ин солими аҳлидин бо аҳлидин гирифтем. Асли аҳлидин аз яҳи амондара будааст. Солими набераҳои аҳлидина Хушмурод полвон гирифтаанд. 700 сомонӣ. Кор кунад кани мошин дар куҷо? Ин мошин, ин мошина бародаро гапҳои безеб мезанем. Инҷо биё. Ҳасан мошина ҳайкара биё, куҷо рафтӣ? Тез биё мошина ҳайкара. Ҳасан! Ҳасан мошина ҳайкара биё назди марада. Якта парто таки рафтаистодаги аз номи бобои Сайфиддин якта буз. Бобои Сайфиддин миндона ба фикрам. Бобои Сайфиддин якта буз. Бачаҳои андар наздашуда инҷа якдила имкон 200 сомонӣ. Искандари зидди якта буз, Абдуллози Хиралаён якта гов, Диёр зидди якта буз, Ризои Мирзо якта буз. 200 сомонӣ. Ҳоҷи Яқуб 350 сомонӣ. Абдумукабири Бузурмеҳр 150 сомонӣ. Маҳмудҷон 100 сомонӣ. Ҳоҷи Зайниддин зидди як буз. Ҳамсинфои Ира 400 сомонӣ. Муҳаммади Боймаҳмад 100 сомонӣ. Тусуали Паҳлавон Навобод 200 сомонӣ. Акбаршоҳи Муҳаммад 100 сомонӣ. Анис Мунис писари Аминҷон Миндона 500 сомонӣ. Мирзомурод Асадулло 100 сомонӣ. Бобои Паҳлавон зидди 1000 рубли русӣ. Шуҳрат Миндона 300 сомонӣ. Муминҷон Миндона 300 сомонӣ. Фармон Паҳлавони Фароб 200 сомонӣ. Муроди Ошпаз 100 сомонӣ. Ҷанобили Гулобидин Миндона як буз. Шерали Суфиён 200 сомонӣ. Амиршоҳ зидди 300 сомонӣ. Ҳоҷи Сариф як буз. Абдуваҷид 200 сомонӣ. Шоҳрух Ақумов 200 сомонӣ. Фатҳиддини Навобод 1000 рубли русӣ. Пулод шаҳри Кӯлоб 200 сомонӣ. Муроди тағои Сангин 250 сомонӣ. Ҳамсинфои Афзалшоҳ 500 сомонӣ. Аноми Фирдавс Мавлони тағои Худойбердӣ 400 сомонӣ. Ва аз номи Ҳабибуллои тағои Анварбой 250 сомонӣ. Бачаҳои деҳаи Андар наздики ман ва биёйтон. Юнусбеки Туробик, Низомиддин Элмазбек назди ман ва пеши ман ва биёяд. Юнусбеки Туробик ман хоҳонам. Як дона буз. Ҳар рӯзи худат бипурс агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Аз номи бобаи Сайфиддин аз деҳи Миндона як дона буз. Дар бар сари насби худ амири мардӣ, бар кӯру кар аз нукта нагири мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, дар дасти фитодае бигири мардӣ. Пиёда барад, э пиёда! Як дона буз. Як дона буз. Як дона буз. Ҳарто аз асари Панҷакент, аспи Шамси Чепон, асп бо кличкаи Раззоқӣ, Зариф Полвон, як дона буз. Бор кунед. Бор кунед, ҳайдед. Бурда партоед, бурда партоед. Ки даст ба додод? Ки даст ба додод? И ота кумак ягон палмони нест, ино да ки метиҳад? Ҳакая якта парто, якта. Аз номи Некдили Аюбҷон 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. Билет мана боз 200 сомонӣ. Таки боло 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. Аз ба ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Аз ба номи Адмирал. Аспи ҳоҷи Суҳроб, Афросиё Полон. Яъне мошин куҷо рафт? Эй! Такаи поён як буз. 200. Аз аспи ҳоҷи Суҳроб бо номи Адмирал. Ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Рав реги оморо бигӯ. лоиқ видоят кард ва рафт. Рафт биёд ин Маҷнунро бигӯ лоиқ видоят кард ва рафт. Дар рӯи тобутам агар гулбарг афшонӣ кунад, рафт биёд ин Маҷнунро бигӯ лоиқ видоят кард ва рафт. Аз деҳаи Қума. Як буз аз номи аз номи Абдуборӣ як буз, аз номи соҳиби асп, главный спонсор Афзалшоҳ, 500 сомонӣ туҳфа карда шуд ба Мавлуд Паҳлавон. Мардуми Қума қарсак. Аст бо номи Зараби Зарафшон. Э, шумо чӣ ба ин? Э, бародар, чикор надорӣ бошӣ? Апарту ҳайда. Намоз! Такай якта пашто! Бисёр дур назар шуд то паштаги! Такай якта гуфтам, якта пашто! Ҳамин шумо, эй, ҳамин маъракаи ҳозир шумо обод карда дар ҳамин чор каси болаи мошин. Шумо чи ҷои ҳангома ме? Барои партият гашта ме? Аз номи Ризои Мирзо як дона буз. Аз номи Ризо даҳмарда буд аст, бародарон. Ҳар хел гапи лишний назанед, нагӯям ки бояд пистони борон шавам. Аз номи Ризо и Мирзо як дона буз. Одамо назанед, илтимос, пиёдаҳо даргоҳтон занад. Биёед, ҳамин мардуми Қумоқ чандин сол ба як маърака кардааст. Ҳамин маърака ба як дилхушӣ гузарад. Ризои Мирзо набераи, Худо раҳмат кунад, набераи бобои Гулбой. Набераи бобои Гулбой. Ҳамин як чиза диққат кунед, ки дар ягон ҷамъият, дар ягон бозор, дар ягон ҷойҳои ҷамъиятӣ ягон қумоқие дидед, ки ягон кас ба дӯқ зада бошад? Ай, як мардуми содда, як мардуми счастливый народ. Ҳозир маърака ташкил карда, тоз маъракая. 80-90% мардуми Қумоқ ба мо балеш шуд. Аз номи Ризои Чепун як буз. Аз номи Ризо даҳмарда, Ризо Чепун. Э, Чепун, бачаи токай куни, Чепун. Садақати па арақ кунад пешонӣ. Аз номи Ризои Чепун як дона буз. Як дона буз. Кадом паҳлавон, кадом пиёдае ки ҳамин рӯз ҳамин маъракаи Қумоқ ба хижу хиш мекунад, бовар кунад, як умр ма ҳавай хафа. Ҳамин рӯз ҳамин мардуми Қумоқа як рӯи маърака бурарем, рӯи лаълӣ кунем. Ман инҷо Афзалшоҳ гуфтам, ки Худо хоҳад, як бози диги Қумоқ мебетиям. 100 сомонӣ болаш ба добавка, як буз 100 сомонӣ. Бо номи Ризо 100 сомонӣ ту добавка шуд, бародарон. Як буз 100 сомонӣ. Ҳеҷ чепун ба худам. Гург давление гӯсфандҳои хӯрда хӯрда тамом кард, акун бузои солӣ мемонад. Якта буз 100 сомонӣ. А, тайён! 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 Айда тайён! Тавба, Жаъфар Самуга киргиз! Жаъфар Самуга киргиз! Тайя, тайя! Я, Масурозон бала киргиз. Асли Муборакшоҳ бо номи Чингиз Вайкали. Исаксе мақом ҳамаш. Вайкали. Ҳамаш, ҳамаш вайкали вай мурда. Бурда паса. Evet, çok olsun. Hayır, korat olsun. Bak. Ekse gedeuka. Rajon iksa gel iksa man iksa. Ani iksa gel iksa. Onu bir borke yak çize bir ben mekanı گوش کن. ҳамин ҳамин артуш ба як маърака шуду, як маърака шуду. Ҳамин падари мо ба қабул, падари мо ба қабул, микрофон дар даст. Солим дута 50, дута 25 сири, фаҳмидӣ? Баъд фарму полму бачи ёш буданд, гирифта омаду, ҳамин акума набишо канда партофтанд. Халқи артуш ба по каси ини набишо. Артуш охиран. Баъд одам гуфтанд, не, ин хел гап намегузарад. 25 сум туба, 25 сум туба. Ҳамин хелди? Илоҳи паҳлавони давра шади. Аллоҳу акбар. Фурезоншо полво ин ғаздагӣ, ин зоташ ғаздагӣ ина. 200 сомонӣ аз номи Аловиддини Раҳим Бердӣ, аз номи Аловиддин ва аз номи Раҳим Бердӣ 100 сомонӣ, ҷамъ 200 сомон. Маҳз бо ташаббуси сарвари миллат, сардори давлат, мо бояд ки ҷавонҳоя роҳи нек ба тарбия кунем, бародар. Барои ҳаминам барои ҷавонҳо чӣ мекунем, мекунем, барои пирон намекунем. Пир улоқиша тозад, палвон бошад, ҳалол бод. Аз тақаи поён 200 сомонӣ болафа аз номи Хуррам ва Отабек аз деҳаи сарбаланди Сӯтия 100 сомон, 50 сомонӣ, 100 сомонӣ илова. Тақаи замин 300 сомонӣ. Тақаи поён 300 сомонӣ. Hadi hadi hadi. 300 сомонӣ, 300 сомонӣ. Эшон, эшон, эшон. Ёрдам кунед, ёрдам кунед, пир ба ёрдам кунед. Пир Фуразон. Эшон паҳлавон аз деҳаи Бедак, аз деҳаи Лавобод, аз бо номи император, аспи Раззоқ Тансор Дисто. Фуразон, Фуразон, шумо чи аку ами як бор кашид, тамоми. Фуразон полвон. شد برادر، ای شد. هی کاکا، ای شد بالو. ای کلی بای. یه با خدا این مرده بر کشو. کشو نمی‌کنه میره. مرده پاکو. نه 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 برادر، نه نه. نه. نه گفتم کو. مایل از نوم دیاری دیار از دهی زیده یک بوز. نماز تخته یک تپارتو تخته سیاه پارتو تخته که بود همینجا یعنی باشه های اندر نازیمان و گذاشته بیتون چی با شما از آسان بشوستون باشه های اندر ما شما انتظارم. از نام دیاری شاگرد افزارشو 100 سامانی دیگه دباب کرد. یک بود 100 سامانی، یک بود 100 سامانی میدان بر. ای باچه یا ترستون بلوت تگیرم یا ترستون. پهلوان وادی زرافشان افراسیاب پهلوان. از کمر با قامتی بالا دلاو در باد با با عظیمش مردمی ازبک شادان آمده است. از جماعت دهات سرز، از دهه کمر، از عظیم از با کلیشته چهار اکولا پهلوان چمپیون وادی زرافشان افراسیاب پهلوان. بار کنید برادر، التماس التماس بفهمیم مهندسی نام و ننگ خلقت آسمان برداری برده زمان پرد بتکته. آی بهادر هی. از نام عبدالوکیل بزرگمهر کی جمون دوزه عبدالمکبر بزرگمهر حق زمین 150 تومانی. بچه ها دیگ دیگ نکنید تا ما اپارات و جمعی داد. از آن روی رسیست که بود از برادرها. برادران عزیز من با کسب پولهای نواری شدن از نام شاهروخ سری اکای درست 200 تکه زمین از نام عبدالمکبر بزرگمهر 150 سومانی. 100 تومانی از نام اسد بالای همه با زم جمع 250 تومانی. یعنی ما بینم زمین برادران. گل گل گل. شما آخه من مردک گرم میکنید آخه این مردک پیر خدمت نشون دادم. بار کنید سالیم از من برادران. روزی پالوان از دهی فرا اسیدی. نعمت سالیم از من برادران. Рӯзи полвон хизмат кунед. Холи мазал! Холи мазал, ҳайде! Ҳайде! Ҳамун солими навандӣ. 150 сомонӣ. 150 сомонӣ. Акун бачаҳо якта гап ки ҳамин давраба як одами калонсол аст, як бачаи ёш аст. Ҳам беки ини отказ кардан ба холам нағз нест. Мехоҳӣ бизана. Асбу қамчине ту дорӣ, э ҷавони аз савоб, асбу қамчинат бимонад, аз саворӣ бизанад. Кандагӣ давр мезанонад. Кандагӣ давр мезанонад. Якка карда мепартояд. Хурайзо ёрдам кунад. Кандагӣ давр мезанонад. Канда канда. Канда тазан чемпион. Чемпиони Зарафшон. Иззат Паҳлавон ҳадди дастабардор. Чемпиони Зарафшон Хасан. Аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ аспи акои Нарзи Юсуфҷон аспашон. Иззат Паҳлавон аз шаҳраки Колхочон аспи акои Юсуф бародари мо писари Нарзи Ёқуби Паҳлавон. Бас кунед, такай бар кунед, такай бар кун, такай бар кун. Ман хушрӯ накунам, такай бар кун, бар кун такай. Аспи Разиқул партофтагӣ аспи Неъматҷон аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Такайзан партоед. Илтимос ай бародаро, такайзан ба ғалта. Қани туркум. Надав, эй, ин чӣ гапе? Ақабай буд бетава. Аз номи Турсун Паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ деҳаи Навобод шогирди Бурҳон Паҳлавон 200 сомонӣ. Шогирд бояд ки устод ба дӯғ назанад, Турсун фақат моро дӯғ задан мегирад, намедонам. 200 сомонӣ. Каш! Каш! Кашидаи хел мешавад! Ҳа! Бузкашӣ! Аз як ғурбат Бурҳон халос шуд. Так-так рафт. Сегодня у Бурхона нету никакой проблема. Канда ушел. Пол! Пол! Бачаҳо аппарата вайрон кардем. Қадр ҷунбидале. Бурори аппарата вайрон кардем. Вайта сари кам канда вай. Канда дур шуда. Кашкаш шавад. Ако е, рек, живете, ако. 200 сомонӣ. Як кас, як кас, як кас. O'zbekiston мегӯяд: якта лаф ташла, якта лаф ташла, ko'rsatib tashla, якта лаф ташла. Qani kanda girman bina, kanda girifta омадан, ай проблемаи важный. Эй, бача, ура, ура! Пули Турсун Полвон аз коргоҳи сандуқ биромадагӣ 200 сомонӣ. Бачаҳо, барои э бачаҳо, баро 200 сад сомон аз номи Турсун Паҳлавон болаша 100 сомонӣ илова, ҷамъ 300 сомонӣ. Кани рав андар мерими, завру мерими, охират мерими, пеши мо ба ҳалол биё, пеши мо ба ҳалол оварда якта тарафато. Худаш гуфтам, ку охират рафт. Ҳоҷи Қурбон, кани пиёдаҳо як тарафа истед. Ман аку ҳамин вилоят бошад, гӯш бекор мекунад, ягон кас наметозад. Ин мардум гӯш намекунад, ман чӣ кор кунам? Аз номи яке аз аспҳои деҳаи Навобод бо кличкаи Арабча 100 сомонӣ илова, замин 400 сомонӣ. Аз номи шофёрҳо буда, аз номи шофёрҳои Тилло завод. Чанд сад кас ба номи чанд каса гирам сад сумма. 400 сомонӣ. Пиёда байна кушо, пиёда аз байн барои, илтимос, проблема создавать накун. 400 сомонӣ. Аз номи яке аз аспҳои номи ҷамоати деҳот Лоиқ Шералӣ, аспи Бобои Ҳасан бо кличкаи Чемпион, 200 сомонӣ илова, ҷамъ 600 сомонӣ. 600 сомонӣ. Такка поён фаровад, бародар, такка майдон ба пиёдаҳо яктараф истед, илтимос. Аз номи мардуми мардумони шаҳрвандони деҳаҳои бивши Андар, Хумоқ, Навобод, варзи канда илтимос мекунам, пиёдаҳо як тарафа, як тарафа истед, як тарафа. 650 сомонӣ. Якта када партоед, якта, якка, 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 якка. Кандаги дарзанона, як дарзано исма, як дарзано исма, кандаги дарзанона. Шаш, тамом. Ин гапа мина, эй, эй, аз балаи худо якта қасами такка гирифта наметонад, сесадта аз ақабои исмат медавад. Эй, кор ҳасби шумо ба замин ба замин маста кунед, эй. Ва аз хати зада даст ва кам. Асби Абдукассар, писари ҳоҷи Абдукаюм, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, аз шаҳраки Колхозчун, аз бо номи Зарракан, Исмат Полвон аз деҳаи Сарбаланди Ёрӣ. Ман додан эълон намекунам, илтимос. Палвон бошӣ, ҳаққаи биёр, ман бинам, эълон мекунам. Ман ихел, ман ихел. ин хел талаба тарбият намекунам. Така якта патояда бародаро. Така якта шавад. Така якта шавад. Така якта шавад. 450 сомонӣ пули Банки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Аз номи Шоҳрух 200 сомонӣ, аз номи Муроди Электрик 250 сомонӣ. Hakuri! 450 сомонӣ пиёда аз ман баред. 450 сомонӣ. Пиёда бинам, пиёда гӯйдире. Эй, пиёда яку чӣ мегӯед? Ин пиёда ба гап задан намешавад. Ҳақ гирӣ. Рафта гурум ба худо буд ман намерасам ҷабу. Ҳамин пиёд ман меравам. Ой, пиёд. Мухлисон нигоҳ кунед. Ин чӣ хел аст ин? Ҳеҷ нафаҳмидам ман. Ҳамин 450 сомонӣ. 450 сомонӣ. Балти. Панҷои дига ти панҷсад шавад. Мудар. Мудар. Аз номи Шоҳрух 50 сомонӣ илова ҷамъ 500 сомонӣ. 500 сомонӣ. Yerda yotgan takka 500 сомонӣ. Худоё худованди карим ҳамин маъракаи Қумоқ ба мисли маъракаҳои Навобод, Решист, Амондара, Сӯҷина як хушрӯй мешуд ҳаминро. Аз номи писари Бомалик 50 сомонӣ илова 550 сомонӣ. Главный тренер ҳуқуқ дорад. Тактаи замин 600 сомонӣ. Акея он касманати чок ресодиги бача ҳозир ҳамитар бошину фурорам. Такайнати бошину бор кун. Таки замин будаги 600 сомонӣ. Таки боло будаги 100 сомонӣ. Таки назди мода будаги 100 сомонӣ. Як такара фарқ 100 сомонӣ. 100 сомонӣ. Patron! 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 Бобои Ашар пешиманде! Бобои Ашар индавад накун! Асп Ашари Пенҷакан, аспи Ҳоҷи Фатиҳ. Ашар паҳлавон, кани сакси. Мана 600 сомонӣ омад. 600 сомонӣ омад. Ҷаъфар Паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Соҷина. Мушкил кушои майдон Никои аз Туч омадааст. Миша бо ҳам деҳагонаш кабкӯбҳом омадааст. Аспи бобои Муллоҳакбоб Рашидов аст аз деҳаи сарбаланди Арсуч аст бо номи Нико. Ҷаъфар Паҳлавон 600 сомонӣ. Кор кунед. Қасми Тоҷибой раис меовардаги сари пилла. Замин 200 сомонӣ. Аз номи Уруни Қодир ва ғолиби Тӯрақул. 200 сомонӣ. Мана Партоя дур набош. Худоё, ин рафтана бин, ин бурдана бин. 200 сомонӣ. 200 сомонӣ. 200 сомонӣ такаи поён. Нико қати ор про 700 сомонӣ. Aylan ki aylan. Самарқанду Бухоро сарзамини тоҷикон буд. Дар он ҷо Бӯалӣ омад ба дунё. Самарқанд сайқали рӯи замин аст. Бухоро маркази ислому дин аст. Ман ҳамин асба маҳз бо ташаббусе ки убурҳои байни ду мамлакат маҳкам буд, номи ҳамин асба ман Самарқанд мондам ки ҳар вақт дар бозиҳои музкашӣ шумо баракабоби сиёҳро ба ёд доред. Номи Самарқанду Улуғбекро ба ёд доред. Асп бо номи Самарқанд аст, аспи Шандар аст. Асп бо номи Самарқанд Афросиёб Паҳлавон. Ҳаққи поён якта буд аз номи Ҳоҷи Зайнӣ. Аз номи Ҳоҷи Зайниддин. Асп бо номи Самарқанд. Зан қамчин кун. Аспи зиддӣ. Ха, русская ракета! Не, не, ха, ха, ха. Русская ракета! Русская ракета! Гӯш кунед, гӯш кунед. Рахши Рустам аз диёри Зобулистон омадааст. Равшани мо бо шукӯҳи Тоҷикистон омадааст. Аз Ёр зидди парто, ҳа. Ёр зидди муборак сомад. Эй, эй. Мана бародарон, маҳз бо ташаббуси соҳиб маъракаҳо, бо талаби қишлоқ, бо хоҳиши мардуми Қумоқ, ҳамин солим якта гов буд. Бале, кани, Баҳодурҷон, Баҳодур, парта парто охир. Кани баша. Аспи Абдуазиз аз деҳи зиддӣ будааст, шоҳ ҷоиза як сар гӯсола. Хеле ки главный суди вилоят мегӯяд, як сар гӯсола. Дӯстони азиз, якта хоҳиш шуд. Аспе ки охирин омода партофт, асп бо номи Самарқанд буд. Ин Самарқанд ҳама медонад, ки маркази тамаддуни фарҳанги тоҷик аст. Бой Бурҳон ба хотири зиндаёд будану зинда доштани номи Самарқанд аспа Самарқанд мондан. Иншоалло Хоразм мешавад, Фарғона мешавад, майдонои мо обод мешавад. Асп аспи Уруни Қодир. Ҳозир ора така паростаги аспи Уруни Қодир. Асп бо номи Ганҷ. Мамдалӣ. Ганҷ, ганҷ. Ганҷ. Мошина вайста, мошина акаб бурон. Э, мошина акаб бурон. 200 сомонӣ. Такаи замин 200 сомонӣ. Якта кара мепартоӣ. Якта кара, якта кара ҷаҳо ҳа. Ҷаҳо якта кара. Ҷаҳо якта кара парто. Ҷаҳо якта. Ана қавга тазан. Аз ҷамоати деҳоти Моғиён гузари пушти Қӯрғон аспи ҳоҷи Амодулло, асп бо номи Спартак, Ҷаҳон паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Фаррох. Ҳакаи якта партоед. Ҳака якта шавад, якта. 700 сомонӣ.